ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷа ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса бардруи азиз созен тинҷен, апашкош моам созен тинҷен, зинда бошен. Дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем. Оз барои шуморо бардруи азиз нархи навошона гап мезанем. Фақат шумо то охири видеоро тамошо кунед ва форатон ки ай ҳамин канал мошин, хона ё квартира бихарем бардруи азиз, уқа вақти шуморо намегирад. Дар канал бардруи азиз поён дар кнопкаи подписатсия уна моро биҷиқен ки ки мисол ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. Ана ки ҳама каса то охири видеоро тамошо мекунем. Чӣ хеле ки гуфтам мошин, хонаи заминӣ ва квартираи арзон гарани бисёрай. Ана ки мерем осуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди Бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ина рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумоам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. ана ки бачаёча сар мекунем ва як мошини арзон баъд хона ва квартирада мегзарем. Бардруи азиз мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 соли баромадаш 2005, сӯзишвориш бензин ва гази Евро 4 кор мекуна. Абъём мотораш 1.8 литрае, коробкаш автомат. 1 сола ҳуҷҷат ва утилизатсия дора, 4 та баллони навзадагӣ, хадавоиш тупай мега, краскашам бардруи азиз навай. Краскаш мақсади десен дастурат умуман кор надора. 4 дараш электропакетай, печка кондиционераш кор мекуна, монитор, задни камера дора бардруи азиз. Мошина состояниш беҳтаринае, хулоса мошини тоза хушрӯ. Мошин қарор доштаи дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 65000 сомонӣ мега. Ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран навистагиём. ана ки бачаёча як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунен. Хеле нархи навора фақат дар ҳамин канал мебинӣ, барои он подписатсия кун. бардруи азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарорат, деҳаи Уртабыз. 3.5 сотиқ заминай дар хона ба як калидораш кардагӣ, гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, ҳоҷатхона, баня, ошхона, анҷомхона дора, овсвеч мега ҳастай, документош 100%, срочни бардруи азиз суммон дар кор гуфтагиай, беҳуда занг назанене ки срочни сумшон дар кор будай. Нархи хона бардруи азиз 190,000 сомонӣ. занг зада маълумоти бештара бигирен. ана ки бардруи азиз апашко агар ягон реклама дошта бошен, инами рақамҳои десен танҳо дар ватсапаш бинависен. ва бардруи азиз баъд як реклама ба хона ва квартираҳои бепул да мегзарем, қариб бепулуш дада. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам бардруи азиз. ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки дар ҳамин кор дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардруи азиз гарани арзон шудагиай. фақат шумо бардруи азиз ҳамин рақамҳо да занг бизанед, дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. нархи граница гарани арзон шудаги дӯстони азиз, занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали Саудотеҷа гирифтам, ба шумо скидка мекуна.
ана ки бачаё ча мегзарем ба қызиқи видео бо диққат гӯш кунен. як кадай шаҳри ваҳдат тарафи дарвозаи ромид 2-3 сотиқ замин дар корай ё мега мисол ягон хонаи мисол заминаш калон боша ҳами 2 сотиқша мисол мада буфурӯша беҳад кори хуб мешава мега сумаш бардуи азиз то 30,000 ё 50,000 сомона боша мешава. касе ки мисол ҳами ана 2 сотиқ замин ҳами нархда дошта бошен срочно ҳами акада занг бизанен. номерои телефонаш WhatsApp ҳам дора. бачаюча гӯшам дорӣ агар ин мошина бихарӣ ку дига электромобил намефорад барои ки мошин гарини кам расходай ҳоз гӯш ки чанд қа мехӯрад дар чанд километр. бадруи азиз мошини фурӯшӣ Toyota Vitz меган. Toyota Vitz соли баромадаш 2007 сӯзишвориш бензин мотораш 1.3 коробкаш автомат балонош нав пачкай мега хадавоиш зур цуни азиз без ключавои доступа яъне ки старстоп 4 дар электропакет монитор дора камрас худе бадруи азизами 100 км да мега 5 литр бензин мехӯра. гӯш кардӣ 5 литр бензин қати 100 км мегарди. мошин қарор доштаи дар шаҳри бохтар нархи мошина 58,000 сомонӣ мега. ин рақамҳои десем бардуи азиз дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанем бардуи азиз мошини экономичнира бихарен бисёр мошинчаи зурайда. бардуи азиз агар шумо замин хона квартира мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошен метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бачаюча квартираҳои арзонда қариб омадесем. ҳастай квартира бо нагӯй ки дурӯғ мега ҳастай бадруи азиз квартира то охири видеора тамошо кунед. бадруи азиз хонаи заминӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара тарафи Шаҳбир. ана 8 сотиқ заминай 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ ремонташ миёна бидай. соҳиби хона маълумот дагия ки ана дар ноҳияи Данғара қарор дорад Шаҳбир нависагия дига маълумотош нест. хай касе харидора мисол ҳами рақамҳо да занг мезанен хай мепурсен маълумоти пратара. нархи хонае ки тамошо кардесен 110,000 сомониш мега. бовар ки нархи зур не ки 110,000 сомон пул мешид ҳози худа мехаридамаш. бачаёча лайкора бижухен касе реклама дошта боша дар якум комментария нигоҳ кунед номерои ма ҳастай барои реклама якум комментария нигоҳ кунед номерои телефони ма ҳастай. квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода якум микрорайонда як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад 37 квадрат доми новостройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот дагия ки срочно фурӯшӣ дар якум микрорайон қарор дорад як хонага якум этаж 37 квадрат доми нав бардуи азиз ана евра ремонти фасон кардагӣ кухни гарнитур дора мисол қолин доштаи кондиционер доштаи мисол ҳамаи шароитош хубай. мега ки захади и живи документошам 100% бида бардуи азиз. нархи квартире ки тамошо кардесен 242,000 сомонӣ мега. 242,000 сомонӣ. харидору яъне бардуи азиз числаи видеора нигоҳ кунем барвақттар боша баъд метавонем ки занг бизанем қад соҳиби ана мисол ҳами квартира маслиҳат кунем. нархи зур айне ки дар шаҳри Турсунзода. бадруи азизам апашко ку подписчикои норакӣ дорам ку дошта бошам комментария да бинависем бадруи азиз. квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Норак кӯчаи Сафарали Ниёз як хонага як ана бахш бадруи азиз як хонага дар 2 этаж қарор дорад 42 квадрате ремонташ нав будай. бардуи азиз соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест фақат навистагие ки як хонага як метр 42 квадрат ана шаҳри Норак да бардуи азиз маълумот шабод дар рӯи экран навистагим. нархи квартира дӯстони азиз арзон 215,000 сомонӣ. гуфтесам ки бардуи азизи хеле нархи навора фақат дар ами канал мебинен. ремонтҳои фасон квартираҳои фасон хонаҳои заминӣ барои қовақтонам намегирам мисол каналда подписатсияра бижақенем поёнда подписатсия. бардуи азиз агар шумо замин хона квартира мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошен метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем.
бисёри бардруа пашкоҳои Россия гуфта буданд ки ягон квартираи арзонаи шаҳри Душанбе бимонен. Марҳамат бардруи азиз, ина касе харидорен, марҳамат числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша, метавонен ки занг бизанен, квартира нархиш арзонае. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, тарафи Гипразем. Якхонага квартира дар 1 метраж қарор дорад, 38 квадратаи, доми навастройка, квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагияд ки ба чиза чораш фурӯхта мешавад. Фаҳмидӣ бачаёча, ба чиза чораш фурӯхта мешавад, Гипразем пишти заправкаи Тоҷирон. Навбаҳор д гуфтагиае. Нархи квартира 280 000 сомонӣ мега. 280 000 сомонӣ. Бардруи азиз, бори дигар такрор мекунем ки ба чиза чорашае. Харидоро яъне числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақтар боша, занг бизанен. ханам хеле бачаёча, пашкоҳои ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошинакҳои арзон, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон нороӣ кардан ҳаракат кардем, барои шуморо нархи навошона гуфтем. Фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд. оле мегӯянд ки яке ҷо соз буд, ҳамаш маъқул нашид. ё мисол нархҳо потолок дай мегӯянд. бардруи азиз, хай нархи наворо мо намемонем. Нархи наворо ҳамун соҳибои хона, соҳибои мошин мега. Мо ҳамонқадар дар видео гап мезанем. раҳмат мегӯям барои дастгиритон, раҳмат ки қамара дастгирӣ мекунем. Бардруи азиз, худованд нигаҳбонтон боша. То видеоҳои оянда, бардруи азиз, худоҳофизӣ мекунем. Ягон камбудӣ боша, бахшиш. ва бардруи азиз, ана дар моҳи шарифи Рамазон видеоя дударака ямонон шароитотон боша, имконият боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. Як ҳафта пас, 2 ҳафта пас касал мешидай. дӯстони азиз, дудараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шидан шуда соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. Дигар илоҷиш наштида, дидан ки мисол почааш сиёҳ шидай, почааш аз зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтагия барои дорувош мисол бу барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи Душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.